Ассаламу алейкум, подписчиков. Ама каса созен хубен саломати оматен, ама соз. Короче, гуфтам як видео обращение барои тамоми подписчиков букинам ки чизе ки ман дидам, шунидам, мехом барои шумо ам бигӯям. Астай бародарое ки хуҳарое ки дар подписчик ман намефаҳманд. Гӯш кунед мара. Ӯ рӯз як видео кардам, агар дар ё дошта бошен, гуфтам ки ҷураи ман Тошканд меравад, Узбекистон меравад, граница пересекад. Ки медонад, ки рафтагӣ, ки омадагӣ, подробне манда бигӯед. Хай бисёр манда гуфтанд ки нараваду, баъзера мегӯяд ки бираваду, хушрӯ меояду. Короче, коротки мегӯм, ҳамин ҷураи ман рафт Тошканд, граница пересекад, омад дар аэропорт Шереметова. Вай документ ҳама тоза дошт, ҳама чӣ дошт. Просто так вайра дар территорияи Россия, дар Москва намонданд. Бо мегӯм ки шумода бародаро, хуҳаро илтимос мекунам шуморо, дили ман барои шумо месӯзад. Мо ҳама омадагиам дар Москва пул коркунӣ. Мо ай хурсандию ай чӣ наомадагӣ, мо ай бечорагӣ омадагем ки дар инҷо ду сум кор бикунем. Падару модари мо дар оҷо ба ёда пул роӣ мекунем. Касе ки қадри падару модару қадри семьяра медонад, бо дигарӣ накунад. Ина ранги ман бечора кор мекунаду зиндагиро мебараду семьяро мебинад. Мо ҳама омадагим дар инҷо коротки гап коркунӣ. Наравед бародаро, наравед, на Армения равед, на Узбекистон меравед, на ягон ҷо. Через самолёт наравед ки аю су шуморо намемонанд. Шуморо намемонанд, бо обратно шуморо роӣ мекунанд. Ин ҳамин ҷураи ман рафт Тошканд, омада Шереметова, бо обратно вайра роӣ кардан. Вайра тоқа роӣ накардан. Чанд касе ки ай Тоҷикистон буд, вайёро намондан, обратно роиш кардан. Ина ҷураи ман ҳозир в данный момент дар Тошкент. Так что барои ҳамин мегӯям ки бародаро эҳтиёт бошед. Иншолло худованд нигаҳбони шумо бошад. эҳтиёт хата кунед. Дили ман барои шумо сӯхт, ҳамин видеоро кардам. Саломат бошед. Ман аз шумо на лайк мехоҳам, на пул мехоҳам. Ягон чӣ манда дар кор нестам, барое ки мехоҳам ки ҳамватонони ман, землякои ман дар азоб нағалтанд. Боқимонда дар паноҳи худо бошад. Руслан Хик ҳама вақт шумо хате. Следующий раз бо ягон чӣ зур информация бошад, мегӯм. То есть. Саломат бошед.